Ассалому алайкум подписчикои Саудотеҷе ва мухлисои бачаи ачкидор. Ҳама каса бардруи азиз созен тинҷен. Ай пишти кору бор дига намедонӣ ки имрӯз чандум числае. Бардруи азиз ҳаматона да ёд меорам ки имрӯз 10 ноябри соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 109 сомонӣ. Дар имрӯза видео мошинҳои арзона гастаи хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон қабул кардем ки бовар ки нархҳошона гап мезанам. Хайхи мисол таъриф бад намекунем, дар давоми видео мебинем. Ана шумо бардруи азиз фақат дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, ягон рӯз ами канал мошина, хона ё квартира мехарен. Дар канал подписатсия кунед бардруи азиз, ки ма видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. Ана ки мерем остуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. Борҳое ки бод дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. Ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана акшери нармон авора сар мекунем, дар кор бошӣ перекурка, дар хона бошӣ фикр ки кинои Вандама тамошо кардисам. Бардруи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати Меҳвар, деҳаи Кулдиман. гӯш кардисем бардруи азиз, хона дар ноҳияи 5 ҷамоати Меҳвар, деҳаи Кулдиман. 11 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ, 2 хонаш ремонт дора, як хонаи дигааш ремонт надоштаи. Овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷат дора, ошхона, баня, ҳоҷатхона, аловхона, оғалам доштаи. дарахтои мевадиҳандаам дора бардруи азиз, мақсад ана вақте мевагӣ хулоса бозор намера мева бихарӣ. дарахтои мевадиҳанда бисёр доштаи. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. хулоса бардруи азиз, нархи хонара 270 000 сомонӣ мега. хона дар ноҳияи 5 бардруи азиз, маълумотша дар бар экран нависагиам. ана номерои Тоҷикистон шамастаи номерои Россияшда WhatsApp дора. занг бизанед 270 000 сомон бихаред. ба пули русӣ чанд қамеша дар экран нависагиам. бадруи азиз, як бародар ана як мошини арзон шароӣ кард, гуфакаи Саудотеҷе реклама ки рекламаҳои худат киногӣ баде дар YouTube, гуфтум гап нест. бадруи азиз, мошини фурӯшӣ Daiwo Nexi германский ай. касе ки мисол ана мошини Nexi ай кардагия комментар да бинависа ки мисол Nexi-ҳои германский чӣ хел бақувватаанд. хулоса бадруи азиз, Daiwo Nexi германский солаш 1997 сӯзишвориш гази холӣ, мисол ҳамин сӯзишвориш газ бидай. абъём мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. ана ҳуҷҷатош тамом шудагия, балонош 90%, хадавоиш мега соза, ина дискачаҳои фасон задагӣ. бардруи азиз, мошини мисол беҳтарин хадавои нахаду, ҳамин ҳуҷҷат надорад, тамом. мошин қарор дорад дар ҷамоати Сантуда, нархи мошина 15 000 сомонӣ мега. 15 000 сомон бардруи азиз, ана Daiwo Nexi германский. номерои телефонаша занг бизанед, маслиҳат кунед. ана ки бардруи азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. я рекламаи дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед. зуни азиз, ана гӯш кунед бардруи азиз, ин реклама гарени мисол рекламаи зурайда. як кадай шаҳри Кӯлоб квартира дар корай, чандум этаж боша набоша фарқ надора, мега ана то 43 квадрата боша мешава. квартира мақсад боша ай шаҳри Кӯлоб, то 43 квадрата боша мешава. то 200 000 сомона харидорай. ҳозираш да мега 130 000 сомон наличи доро. мисол ам 130 000 сомон аметум мега, мондагиша ҳар моҳ меспорам. фаҳмидем бардруи азиз, як бор дига такрор мекунам ки хайр шуд яке ба телевизор бид. ана квартира дар кори ами акада ай шаҳри Кӯлоб 200 000 сомон да, наличи 130 000 сомон дора, мондагиша ҳар моҳ меспора. зангш бизанед. бардруи азиз, агар шумо мисол ягон реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, магазини ва мисол ягон чи дигар, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои десен дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда
насиб иншоалло рекламаш мекунем. бози бардуи азиз баъд як реклама баъд хонаҳо квартираҳои бепул мегзарем. то охир видеоро тамошо кунед. квартираҳои арзон монгарини бисёр айнаки. салому алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати Атомӣ бениҳоят кор осон аст, вале шахсӣ худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати Атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати Атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати Атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. анака бардруи азиз апашгоҳ як квартираи арзон агар мезанам аз шаҳри ваҳдат марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат пеши дарвозаи ромида доми 18 этажа духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. дӯстони азиз ремонти квартира навад. дӯстони азиз ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. қолинош парда шифонер кухни гарнитуруш нест. дӯстони азиз як бор дига такрор мекунам ки ана квартира дар шаҳри ваҳдат пеши дарвозаи ромида ана доми 18 этажа духонага 7 этаж. дӯстони азиз нархи квартирара 300 000 сомонӣ мега. 300 000 сомонӣ нархш буда. дӯстони азиз чӣ хеле ки дидесен ремонти квартира навай 300 000 сомон нархша мега ба пули русӣ 2 миллион 727 000 рубл мешава. номерои телефонаш кор мекунад. дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанем бигӯем ки номерои канали Саудо ТЖ гирифтам. ана мисол барои шумора барои нархиш бо арзон мекуна. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. анака бардруи азиз мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. гуфтиам гапҳо ки бай ин мошина гап мезанам бардруи азиз харидор набошӣ харидор мешавӣ. беҳад нархи зурай. Opel Insignia дӯстони азиз Opel Insignia нависагиай солаш мисол 2008 сӯзишвориш бензин мотораш 1.8 коробкаш механика балонош 70%, ду балони зимни ҳам доштай хадавоиш мега 100%. ҳуҷҷат надорад дӯстони азиз растамошка шидагиай 1 сол мисол ана 1 сол мешава ки аз Европа овардагиан ҳамин мошина. бардуи азиз мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе тарафи Гипразем дабуда. нархи мошина 62 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо савдо мешава. номерои телефонаш ватсап ҳам дора. занг бизанем бардуи азиз мошинчаи гизалара бихарене ки састаянишам беҳтарин будаине ки ба пули русӣ чанд қа меша дар экран нависагим. ба пули сомонӣ 62 000 сомониш мега. ин чақчақҳои Саудо ТЖ бо дил та нагира шеринар. дил та бигира як кофе чой биза худаш тин мешава. бардруи азиз як кадаи шаҳри Душанбе як хонага квартира дар корай то 130 000 сомона боша мехара. сумаш тайёрад дӯстони азиз. касе ки мисол ҳамин нарх дар квартира дошта бошед срочно ҳамин як када занг бизанем. як хонага мисол квартира дар корайша то 130 000 сомона. номерои телефонаш бардруи азиз дар рӯи экран нависагим. касе ки мисол ҳамин нарх дар квартира дошта бошед срочно ҳамин як када занг бизанем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. агар дар канали ма подписатсия накунӣ ку ин видеои маро мумкин 2-3 моҳ пас тамошо кунӣ. барои он подписатсия ки кие ки ман видеои нав кардам телефони мисол худада мерава. бардуи азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 32 метри квадратӣ. доми пешина квартира ремонт доштай соҳиби ана квартира маълумот дагия ки квартираи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора ана 32 квадрата як хонага 1 этаж мега назди бозорча дар назди хона садик мактаб духтурхона мисол наздикай одамои конкретни боша мисол хонахар боша занг бизана гуфтагиай. нархи квартирара 150 000 сомонӣ мега. бардуи азиз числаи видеоро нигоҳ кунем барвақттар боша занг бизанем. бачаё чарост шама гумуди хеле нарха навора фақат дар ҳамин канали Саудо ТЖ мебинен. ина интилисават кунен. бешухидаи хеле нарха наво ягон ҷуда нест.
квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи айнӣ кӯчаи хосият маҳмудова. духонага квартира дар дими этаж қарор дорад 41 метри квадратӣ. ана квартира ремонт доштаи соҳиби квартира маълумот додия ки ана духонага дими этаж мега ҳамаи шароитош хуб аст мисони азиз. ана дар ноҳияи айнӣ чӣ хеле гуфтем ҳамаи маълумотшо дар рӯи экран нависаги мисони азиз. оби гарм хенак дорад, системаи хуби канализатсия дорад мисони азиз. ҳамаи шароитош хубай. касе харидор бошем бо муомила мешава. маълумоти бештар тариқи телефон гуфтагиай. нархи квартира 160 000 сомонӣ. ина марҳамат, занг бизанем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. як квартираи арзон гап мезанам бадруи азизи квартирара мисол нархша дар асаботон қайдаш кинен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, поёни бозори Корвон. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад 52 квадратни метрае. думи навастройка квартира бадруи азиз нав ремонт шудагиай, ана як хел ҷоҳош мондагиай дар сурат маълумай мисол. нархи квартирара 207 000 сомонӣ мега. 207 000 сомонӣ. ва пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам. номери телефони яка ҳастай харидорои аниқ мисол числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақтар боша занг бизанем. хана хали ва чаю чай бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, куҷое ки мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак мороӣ кардан, ҳаракат кардем барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтем. фикр мекунем ки хая нархҳои соз буд. то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошӣ дар комментария рақами 5 бинавис. пудам тамошо мекунӣ ва на лайк меҷиқӣ, на комментария менависӣ. шери нараи зинда бошӣ. ҳамин саломатӣ боша, ҳамаш мешава. шери нар битонӣ дар видео ята лайка биҷиқ, дар комментария любой чӣ бинавис. просто бинавис ки саудутиҷи беҳтарин видео, ё бинавис ки саудутиҷи ай Россия омадам я очки падаркат меёрам. бардруи азизе апашко кам шӯхӣ мекунам бешӯхӣ. ҳозир хавақҳо мабдозум ба мегӯянд ки и дивайники вандамай. бароям бардруи азиз кам шӯхӣ мекунем. ин рақамҳои ма ягон чи реклама дошта бошен дар WhatsApp шурӯъ кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем мисони азиз. ва мо дар TikTok ҳам бардруи азиз канал дорем. оз мисол ана видеоша тайёр кардагӣ мемонем. поиз ки ҳами TikTok да савдо теҷе бизанен, мара мебинен ва чӣ ачки дора. хаяка Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.